در باز انتظار بودید. نوار فیلم مشکلی زندگی دویم سزون آغاز می‌گردد. ба хотири ин ба маълумоти шумо мерасонам ки 24 феврал аз соати 9 то соати 14 нахустин кастинг баргузор мегардад. дар кастинг ҷавон писарони аз 18 то 45 сола ва ҷавон духтарони аз 18 то 35 сола метавонанд иштирок намоянд. суроғаи мо шаҳри душанбе, кӯчаи беҳзод, дар рӯбарӯи тоҷикфилми давлатӣ, орентир бино аз чапи тараб хонаи соха. рақамҳо барои тамос 5901260 ва 907 100164. мо шуморо интизорем.